салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамаи навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соткааш кадагия 100% просто Россия ракиям мефурӯшумша. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 34000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 226000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 24 03 92. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо BMW 5 сериясе бошад ки соли барори 6996, объеми мотор 2.5, сӯзиш вориш бензин, коробка пеҳдачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин тозаи бада ягон камбудӣ надорад. харидори аниқ занг занад, боз савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 266000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 00 02 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Mercedes Benz E-классе бошад ки соли барори 2001, объеми мотор 2.4, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. срочно состояниш гарени бадай тоза, кай задагӣ пусидагӣ умуман надорад. мегирӣ раҳмат мегӣ кондитсионер печка ҳардаш кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 68000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 452000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 111 11 76 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли барори 6992, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газ бензин ҳардаш кор мекунад. ҳама ҷош нағзай ҳуҷҷат дорад. ягон камбудӣ надорад. иншоалло баракат меёбед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 18500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 123000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 42 40 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо ВАЗ 2102 мебошад ки соли барори 6977, объеми мотори 1.1, сӯзиш вориш бензин, коробка пеҳдачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, тоқа ҳуҷҷат надорад. тамом айҷош заводид мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 10000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 66000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 58 58 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6996, объеми мотор 2.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин полни объемни кардагиай, мошин свежияй, харидори аниқ, занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 47000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 313000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 002 22 19 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 2004, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш газ, коробка пеҳдачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. ҷои задагӣ, пусидагӣ, варидкадагӣ надорад. мошин қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 103000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 09 60 65. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6996 абиёи мотори 1.5 сӯзиш вориш бензин газ коробка пеидачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 100% мошин документ будшидагиай харидори конкретни боши занг зан бо чақчақ мекунем. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 5500 сомонӣ баробли ҳозира гардонем 37000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 009 09 09 46. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши мо Mercedes Benz классе бошад ки соли бароришаш 2002 абиёи мотор 2.4 сӯзишвориш бензин газ коробка пеидачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин беҳтарин задагӣ пусидагӣ надорад. аванграда 2.4 газ евро 4 қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 77000 сомонӣ баробли ҳозира гардонем 512000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 76 41 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши мо Mercedes Benz V124 мебошад ки соли бароришаш 1991 абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка пеидачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. мотори 1.8 сечкай газ евро 4 ҳуҷҷатош дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29000 сомонӣ бар рубли ҳозира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 02 96 16. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мои Toyota Vitz мебошад ки соли бароришаш 2007 абиёи мотори 1.1 сӯзишвориш бензин коробка пеидачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документош то 10 моҳагиай дига арзон намешавад. илтимос барои нарх занг назанед. мошин зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомонӣ бар рубли ҳозира гардонем 366000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 27 0091. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка пеидачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. химчистка кардагиай мотор ранги соат кор мекунад. мошин беҳтарина 4 баллон навай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 32000 сомонӣ бар рубли ҳозира гардонем 213000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 05 75 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008 абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин коробка пеидачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка ходовой кузов зурай салон тозаакай кондитсионер ях печка 100%, монитор Android 4 баллон нав 1 сола ҳуҷҷат. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 79000 сомонӣ бар рубли ҳозира гардонем 526000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 44 07 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка пеидачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин беҳтарин мошинае. на панава ягон ҷои задагӣ харошидагӣ варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 30500 сомонӣ бар рубли ҳозира гардонем 203000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 52 76 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мо BMW 5 сериясе бошад ки соли бароришаш 2005 абиёи мотор 2.5 сӯзишвориш бензин коробка пеидачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. оинаи хафо тонировка хати 1 сола. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 73000 сомонӣ бар рубли ҳозира гардонем 486000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 85 09 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی ما دیو نکسی می باشد که سالی برارشش 2005 ابیو موتور 1.6 سوزشواریش گاز کاروبکا پیداشش مکانیکا در اینجا صاحب ماشین است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین کمبودی ندارد، زدگی پوسیدگی خراشیدگی وارد کردگی ندارد. ماشین زوری بدای قرار دارد. این ماشین در استراوشن. نرخ ماشین 19000 سومونی بر روبل زیرا گردونیم 126000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 918 64 74 78. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.